Давлати Худоназар аз симоҳои дурахшони синамо ва сиёсати поёни асри 20-и Тоҷикистон рӯзи 13 март ба синни 70 мерасад. Марде, ки дар поёни солҳои 80 бо орзуҳои хеле романтикӣ пой ба дарёи сиёсати Тоҷикистон ниҳод, вале наҳангҳои бузургтари ин дарё хеле зуд канораш заданд. Падари Давлати Худоназар, Худоназар Мамадназаров, дар замони Шӯравӣ шаҳрдори Душанбе буд, ҳамоне ки дарахтҳои ба истилоҳ русиро дар пойтахти Тоҷикистон бо чанорҳо иваз кард. Аммо ӯ дар хонаводаи падарандараш Меҳрубон Назаров, вазири вақти фарҳанги Тоҷикистон, ва падари Далер Назаров, овозхони маъруфи тоҷик, ба воя расид ва мегӯяд, ин қадар алоқааш ба фарҳанг аз ҳамин ҷост. Давлат аз хурдӣ ба синамо дилбаст ва ҳанӯз 14 сол дошт, ки ба ҳайси ёвари наворбардор Николай Алиановский дар таҳияи қисмати шоир дар Тоҷикфилм даст ба кор шуд. Ӯ соли 1965 риштаи наворбардории синамои ВГИК, Донишкадаи синамои Москавро хатм кард, вале филми нахустини дипломияш «Алларо» мошини бераҳмонаи сансури Шӯравӣ на фақат ба экран роҳ надод, балки тамоми нусхаҳояшро сӯзонд. Ҳизби Коммунисти Тоҷикистон, роҳбарои ҳизб гуфтанд, ки нахост ки ҳозирам дар мо ба ҷои трактор гово шудгор кунанд. Як рӯз роҳбарияти ҳизб бо сардории Ҷаббор Расулов омаданд, филмро нишон доданд ба онҳо. Ман албатта аз ин бехабар будам ва онҳо аз филм норозӣ шуданд ва манъ карданд. Давлати Худоназар 15 соли аввал дар Тоҷикфилм ҳамчун наворбардори забардаст барои худ ном сохт. Ҷӯрасаркори Марворид Қосимова, Асрори оилаи Ғайруфои Валерий Аҳадов ва се филм бар пояи Шоҳномаи безаволи Фирдавсӣ, ки Борис Кимёгаров сохта буд, Достони Рустам, Достони Рустам ва Суҳроб ва Достони Сиёвуш, аз ҷумлаи филмҳоянд, ки Давлати Худоназар рӯи навор овардааст. Баъди гузаштан аз мактаби Борис Кимёгаров, Давлат Худоназаров соли 1979 нахустин филми худаш, Нахустин субҳи ҷавониро, ки бо номи Нисо маъруфтар аст, пешкаши тамошобинон кард. Соли 1982 филми Марди роҳ берун омад. Давлати Худоназар, ки дар соли таҳияи Нисо ҳамагӣ 35 сол дошт, бо ин ду филм ба ҳайси як коргардони навҷӯ ва навпардоз муаррифӣ шуд. Филми сеқисмаи, ки бар асоси ҳамон романи Лукницкий Нисо сохта шуд, то имрӯзам дар дунё дар ҳама ҷо намоиш метиҳанд. Ҳамон се қисми филм Субҳи нахусти ҷавонӣ аз лиҳози ҳам филмбардорӣ, ҳам коргардонӣ, аз ҳама лиҳоз ин филм як филми ноб аст. Оғози солҳои 80 давроне буд, ки дар байни халқҳои Шӯравӣ, ба хусус дар зеҳни қишри равшанфикраш, таҳаввулоти фикрии азиме дар заминаи ҳимоят аз арзишҳои миллӣ ба вуҷуд меомад. Давлати Худоназар ҳам худро ба ин дарё зад ва бо чанд филми мустанад худшиносии миллиро ба як мавзӯи асосии синамои тоҷики солҳои 80 ва Иттиҳодияи синамогаронро, ки соли 1986 баъди оғози бозсозии Михаил Горбачёв раисаш интихоб шуд, ба яке аз марказҳои умдаи озодандешии Тоҷикистони он замон табдил дод. Фишорҳои зиёде шуданд, ки пешниҳоди ин кинематографистон нагузарад, лекин охираш онҳо ғолиб баромаданд ва маро ба сифати сарварашон интихоб карданд ва ин сабаб шуд, ки ман хоҳам нохоҳам ба сиёсат дохил шудам. Соли 1989 дар нахустин интихоботи алтернативӣ ва нисбатан озод дар Шӯравии пешин аз ҳавзаи Бадахшон вакили мардум интихоб шуд ва дар парлумони СССР ба гурӯҳи байниминтақавие пайваст, ки вакилони мухолиф бо шумули раҳбари баъдии Русия Борис Елсин ва академики дигарандеш Андрей Сахаровро дар муқобили аксарияти муҳофизакори коммунист муттаҳид мекард. Шӯҳрат ва нуфузи Давлати Худоназар дар сатҳи Шӯравӣ ба ҳадде баланд рафта буд, ки соли 1990 раиси Иттиҳодияи синамогарони СССР интихоб шуд. Мавқеи фаъоли Давлати Худоназар ҳам аз минбари парлумон дар Москав ва ҳам ба ҳайси миёнарав дар ҳалли буҳронҳои сиёсии феврали соли 1990 ва тирамоҳи соли 1991 дар Душанбе ӯро ба унвони як раҳбари ислоҳталаб ва мардумхоҳ муаррифӣ карданд. Ва дар тирамоҳи соли 1991, вақте Шӯравӣ барҳам хӯрд ва раҳбари вақти Тоҷикистон Қаҳор Маҳкамов ба истеъфо рафт, эътилофи нерӯҳои демокративу исломӣ ҳама умеди худро ба ӯ баставу дар нахустини интихоботи мустақими раёсатҷумҳурии Тоҷикистон ӯро ҳамроҳ бо Аслиддини Соҳибназар, яке дигар аз чеҳраҳои саршиноси он замон, ба унвони ноиб номзад карданд. Вале дар ин интихобот аз байни 10 номзад собиқ котиби якуми ҳизби коммунист Раҳмон Набиев баранда шуд. Бино ба ҳисоби расмӣ, Давлати Худоназар 30% рай гирифт, ҳарчанд ӯ то ҳол мӯътақид аст, ки бояд ӯ Набиев ба даври дуввум мерафтанд. Нафарое, ки ба Горбачев наздик буданд, гуфтанд, ки яъне аз тарафи Тоҷикистон аз идораҳои махсус тарсондагӣ, ки ана исломиҳо ҳастанд ва агар фалонӣ президент шавад, исломиҳо ӯро бартараф мекунанд ва худашон сари қудрат мешинанд. То ҳол дар маҳофили Тоҷикистон фикре матраҳ аст, ки агар интихоботи соли 1991 на бо пирӯзии тими кӯҳнагарои Набиёв, балки бо ғалабаи давлати Худоназар ва Аслиддини Соҳибназар анҷом меёфт, шояд аробаи таърихи ин кишвар самти дигаре мегирифт ва он ҳама бадбахтиву ҷангу хуне, ки дар солҳои 90 шоҳид шудем, ба сари Тоҷикистон намеомад. Агар шумо раиси ҷумҳур шавед, бо кадом роҳ тартиботро ҷорӣ мекунед? Ташаккур. Бо истифодаи қувва? Ташаккур. Ё ки бо роҳҳои дигар? Бо роҳи демократӣ, аз рӯи қонун. Худи ӯ мегӯяд, заррае аз худ дареғ намедошт, то дар Тоҷикистон ҷанг нашавад. Аммо муаррихи тоҷик Нуралии Давлат мегӯяд, таърих агару магар надорад. Намояндаҳои монанди Давлат Худоназаров дар дигар минтақаҳои собиқи Шӯравӣ президент интихоб шуданд. Масалан, Абулфазл Элчибей ё ки Звият Гамсахурдия дар Озарбойҷон. Он нафарое, ки манфиатҳои Русияро нахостанд дар кишварҳои худ пиёда кунанд ва Русия кӯшиш кард, ки онҳоро суқут бидиҳад ва баъдан ба ҷои инҳо коммунистҳои собиқ, роҳбарони собиқи Озарбойҷон Гейдар Алиев ва Гурҷистон Эдуард Шеварнадзеро ба сари қудрат оварданд. Ман фикр мекунам, ки айнан ҳамин кор дар Тоҷикистон ҳам сурат мегирифт, агар Давлат Худоназаров ба сари қудрат меомад. Дар тобистони соли 1992, вақте дар ҷануби Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ даргирифт, давлати Худоназар ба ҳайси миёнарав барои оштӣ додани тарафҳо хеле ҷадал кард ва дар ҳукумати Акбаршоҳ Искандаров, ки баъди барканории Набиёв муваққатан раҳбарии кишварро ба даст гирифта буд, котиби давлатӣ ҳам таъин шуд. Он вақт дигар кор аз кор гузашта буд. Дигар ҳарду ҷонибам дар ниҳояти кор ба ин хулоса омаданд, ки дигар ба миссияи Давлат Худоназаров бовар намекунанд ва Давлат Худоназаров дигар ноком монд. Давлати Худоназар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ дар канори Хуҷандро, ки ба гардишҳои пуршӯри соли 1992 поён дода, Эмомалӣ Раҳмонро ба қудрат овард, бештар ҳамчун як тамошобин тамошо мекард ва баъди табдили қудрат аз Тоҷикистон рафт. Баъди соли 1992 давлати Худоназар дигар аз сиёсат даст шуст. Танҳо як дафъа дар музокироти Эмомалӣ Раҳмон бо Саид Абдуллоҳи Нурӣ дар Афғонистон зоҳир шуд, вале боз ҳам бештар ба унвони як нозир. Тарафдорони собиқаш то ҳол аз ӯ барои ин озурдаанд, ки баъди соли 1992 дар бораи он ҳама бедодгарие, ки дар Тоҷикистон гузашт, бори садо баланд накард. Аз мардуме, ки соли 1991 бо ҳазорон умед барои ӯ овоз дод, дифоъ накард. Давлати Худоназар баъди ҳиҷрат 2 сол ҳамчун муҳаққиқи сулҳ дар Амрико кор кард ва сипас баргашт ба Москаву то ҳол инҷо ба сар мебарад. Баъди соли 1992 аз давлати Худоназар танҳо як филми мустанади видеоӣ дар даст аст бо номи «Орзуи истиқлол», ки соли 1995 дар Амрико таҳия шудааст, вале дар Тоҷикистон маълум нест. Ӯ ҳамин тавр дар соли 2013 китоберо дар бораи экспедитсияи мардумшиноси маъруфи рус граф Алексей Бобринский бо номи «Памирские экспедиции графа Бобринского» ба чоп расонд. Бо чунин ҳолу чунин собиқаи давлати Худоназар ба синни 70 мерасад. Марде, ки бо нияти поктар кардани дунёи ғализи сиёсат дар поёни солҳои 80 пой ба ин дунё гузошт, вале баъди ҳамагӣ 3 сол дар поёни соли 1992 сари худро гирифту баргашт ба дунёи танҳоии худ. Вале назаре ҳам ҳаст, ки бо рафтан ба сиёсат давлати Худоназар ҳамчун як коргардон худро ҳайф кард. Агар намерафт, шояд боз чандин шоҳкори дигаре аз ӯ ба ёдгор мемонд. Албатта, барои ман хубе буд, ки давлат ба кори синамои худаш машғул мебуд ва давлат бо ҳамон қудрати имконоти эҷодӣ, ки дошт, ба ҳамон потенсиали эҷодие, ки дошт, ӯ дар ҳама ҷо метавонист кор кунад ва метавонист, ки масалан синамои моро, ки имрӯз мо дар ин ҳолате ҳастем, хеле ҳам барои пешравиш метавонист кӯмак кунад. Бале, мо бо рафтани давлат аз синамо, мо гуфтам, ки мо як сутуни асосии синамомон шикаст. Ҳамин тавр фавҷи мардуми норозиву озурдае монд, ки ӯро ба беамалӣ баъди соли 1992 айбдор мекунанд. Аммо худи давлати Худоназар мегӯяд, ба сурати умум аз зиндагиаш розист. Ман аз ҳаётам розӣ ҳастам.